салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Ва баъдан имрӯз ман ба шумо қонунҳои нав дар Федератсияи Русия оиди нафақа, оиди маъюбони кӯдакони маъюби гурӯҳи 1, оиди пособия ва зиёд тағйироти иловаҳо дар қонунҳо шудааст. Ман ҳаминро ба шумо пешкаш мекунам. Шумо метавонед ки бо диққат видеоро гӯш кунед ва инчунин тағйироту илова ба қонуни гардонии моликият дар Тоҷикистон инро низ ба шумо каме мушаххас мефаҳмонам. шумо метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. Саволҳо бошад дар поёни видео дар комментария нависед. Нафароне ки агар дар ютуб дар поёни комментария дар поёни ҳамин видео комментария менависед, аксарияти шумо мегӯед ки мо менависем намеравад, яъне ки ҳамин хел мешавад. Ютуб иҷозат намедиҳад. Вақте ман менависам намеравад, ё ки шумо менависед намешавад. барои ҳамин имконият ман рақами телефони ватсапамро барои ҳамин мондам ки нафароне ки наметавонанд саволҳои худро нависта дар ватсапи ман фақат бо рақами телефонам занг назананд, галасавой равон кунанд, яъне паёмаки овозӣ равон кунанд. Чунки бисёр баъзеаш қариб 5-6 варақа менависад дар ватсап. Ман имконияти шишта онро хонда надорам. бениҳоят серкор ҳастам. Масалан, фикр кунед ки инсон зиндагида кӣ бекор аст? ягон кас бекор нест. ғайри ҳамун маъюбе ки гурӯҳи 1 аст дар ҷойгоҳ хоб аст, ғайри ҳавай инсоне ки солим аст дар зиндагӣ бекор намешавад. инро ҳар яке шумо медонед. Масалан, инсон шумо вақте занг мезанед, ман мумкин дар поликлиника ҳастам, дар назди ягон табиб ҳастам. ин зиндагиро кафолат гарантия нест. инсон имрӯз соз хуб аст ва фардо бемор аст. имрӯз зинда аст, фардо дар ҳаёт нест. инро бояд ҳар яке мо донем. барои ҳамин ё ки мешавад ки дар ягон идораи суд ҳастам, назди ман пури одам аст. ин аз рӯи одоб нест ман телефон қатъи гап занам. ё ки ҳаст ки дар як идора масалан бо хоҳиши ягон илтимоси ягон инсон ман ягон идора даромада масъалаи пособия ё нафақаро дида истодам. ё дар МФЦ ҳастам, онҷо садҳо инсонҳо кор бурда истоданд. ман бо овози баланд гап задан имконият надорам. фақат инро бояд донед. ҳатто шанбе-бозоре ки рӯзи истироҳатӣ аст, агар ба ягон идора ҳам наравам, дар хона низ ман ба навиштани ариза машғул ҳастам. ягон инсон хоҳишу илтимоси зиёд мекунад ки ман русиро намедонам, ман юрист нестам, илтимос аз номи ман ариза ба фалон идора нависед. ман баъдан ба ӯ маслиҳат мекунам, аризаи ӯро масалан менависам. мумкин ҳамун шанбе-бозор рӯзе мешавад ки ман 3-4-5 ариза менависам. машғул ба ариза ҳастам. ғайри ин зиндагӣ дорам. барои ҳавай малол нашавед, ба ман занг назанед. ман ҳар як видео инро барои чӣ такрор мекунам? барое ки дар канали ман нафарони нав обуна мешаванд, намедонанд, баромадҳои манро гӯш накарданд. барои ҳамин такрор мекунам ки ҳамагон бидонанд ки масалан занг задан мумкин нест. фақат ё галасавой ба воситаи ватсап равон кунед, ё дар поёни видеои ҳамин ютуб саволҳои худро нависед. баъдан ба шумо мефаҳмонам, ман фақат дар ҳамин канали ютуб ба хотири савоб ба тамоми саволҳои шумо бепул ройгон ҷавоб медиҳам. ғайри ин ман ба нафарони инвалид, маъюб, муҳтоҷ, бесоҳиб, ба ҳамин нафарҳо аз рӯзе ки ба ҳамин вазифаам қадам мондаам, аз ҳамон рӯз то охири умрам зинда бошам, хизмати бепул, маслиҳати ройгони бепул мерасонам. фақат ба маъюбон, ба муҳтоҷон, ба бесоҳибон ҳатман ман маслиҳати ройгон, хизмати ройгон аз даст омадагиро расондаам ва мерасонам барои савоб. аксарияти онҳо мегӯянд ки мо маъюб ҳастем, ба мо срочно ҳаминро хизмат кун ё фаҳмон. ман мегӯям майлаш, ба ман равон кун паспортатро дар ватсап, сурати паспорт ва сурати ҳамон ҳуҷҷати маъюбиятро равон намекунанд, гум мешаванд. чунки онҳо фиреб мекунанд. ина мусулмонгари мо дида дониста фиреб мекунанд ки ман маъюбам, худашро маъюб мегирад ки яъне ҳамин тезтар корам буд шавад. ман ин хелиҳоро ҳеҷ вақт ба саволашон ҷавоб наметиҳам, ба чунинҳо хизмат ҳам намекунам. марҳамат ройгон бепул мехоҳад дар канали ютубам гӯш кардан кира видеои мана, кофта видеои даркориро истифода барад. марҳамат. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки дар сафарҳо зиёд ҳастам. ба кадом давлате ки сафар кунам, албатта аз сафарҳоям дар ҳамин видеоам пешниҳод мекунам ба хотири подписчикои муҳтарамам. зиёд подписчико бо ман ҳамчун хешу табор шудаанд ва ба ман ҳамсӯҳбат шуданд. мегӯянд ки апа ба куҷое рафтӣ,
масалан видео кун ва мо дар ютуб мо гӯш кунем, масалан тамошо кунем, мо чизеро донем аз вай. ба хотири ҳамуно ман ва ба хотири наздикон видео мекунам, масалан пешниҳод мекунам то ки онҳо тамошо кунанд. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки мегузарем ба қисми қонунҳо. кадом қонунҳо аз моҳи август таҳти амал қарор мегиранд ва чӣ тағйироти иловаҳо шуд. фақат инро бидонед, ман дар кадом давлате дар сафар бошам, вақте ягон қонуни нав дар Тоҷикистон ё дар Русия баррасӣ шуд, таҳти имзои роҳбарияти он давлат масалан пешниҳод шуд, ҳаминро бояд бидонед ки ман мушаххас конкретна дар ҳамун канали ютубам вақти уфтад дар кадом давлате ҳам бошам пешниҳод мекунам, то ки мардум халқ аз ҳамун қонун фаҳманд, огоҳ шаванд, истифода баранд. ин ба фоидаи халқ аст, ба фоидаи халқ ҳаминро пешниҳод мекунам. канали ютуби ман барои савоб ба мардум ройгон бепул маслиҳат додан, ба саволҳои шумо ҷавоб додан аст. фақат ба хотири савоб. инро бояд донед. яъне нафақахӯрон, хориҷиёне ки ё шаҳрвандони Федератсияи Русия дар хориҷи кишвар ҳастанд, берун аз Русия ҳастанд, ягон проблема бошад оиди нафақа, имконият доранд ба консулствои Российской Федератсия дар давлат, дар ҳамун давлат буда муроҷиат кунанд ва ҳатма акт санад тартиб диҳанд ки онҳо муроҷиати яъне шахсӣ кардаанд. ин акт санад албатта бепул аст. инро бояд бидонед ва аз шумо касе бояд пул нагирад. ва ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро имконият доред ки пешниҳод кунед ба социални фонд. нафароне ки агар дар Федератсияи Русия ҳастед, метавонед ки имконият пайдо кунед ба тамоми ҳамун нафароне ки мисол пенсия гирифтед, отказ шуд, рад шуд, ягон проблема шуд, фақат дар асоси аризаи шумо ва ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда ва нусхаи паспорт ва снилс, инн ҳама инҳоро ҷамъ карда масалан шумо ба социални фонд пешниҳод кунед. ғайри ин медонед ки аз соли 2023 оиди нафақа шартнома бекор шуд ба давлатҳои СНГ. инро ҳаматон медонед, такрор намекунам, видео дорам ва ҳаминро бояд бидонед ки вақте нафароне ки доимӣ дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекунанд, шаҳрвандони дигар давлат ҳастанд, аммо шаҳрвандии Русияро доранд, ба монанди Тоҷикистон, зиёд шаҳрвандони Тоҷикистон душаҳрвандӣ доранд, шаҳрванди Русия доранд. онҳо агар нафақашон рад шуд, отказ шуд, имконият доранд ки ариза ба воситаи госуслуг, ба воситаи электрони почта ё ба воситаи почта, ба ҳамин се роҳ метавонанд ариза ба номи ҳамун раҳбарияти социални фонд ва ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи лозимиро масалан ҳамроҳи паспорт ва снилс гирифта пешниҳод кунанд. агар ки аз тарафи социални фонди ҷои зист отказ рад шуд, метавонанд ки ба роҳбарияти болои социални фонди Федератсияи Русия анамихел аризаю ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро пешниҳод кунанд. вақте роҳбарияти болои отказ кард, рад кард, ба шумо бояд хатӣ отказ рад тиянд, хатӣ ҳамон хатиро гирифта метавонед ба суди ҷои зист ариза пешниҳод кунед дар асоси анамун ҷавоби откази ҳамун роҳбарияти болои социални фонд ва ҳуҷҷатҳои шумо, яъне ки ба суд ҷои зист дар ҳамин Федератсияи Русия муроҷиат кунед. вақте суд ҳалнома мебарорад, ҳалнома решение ба фоидаи шумо мебарояд, решенияро гирифта копияшро боз ариза аз сари нав ҳамун копияи решенияи суда дар социални фонди ҷои зист пешниҳод мекунед ва нафақаи худро гирифтан мегиред. аксарияти инсонҳоро маслиҳат додам, бо чунин роҳ рафтанд ва айни ҳол нафақаҳои худро гирифта истоданд. чунки инҷо зиёд иштибоҳ аст. ман дар ягон қонуне нахондам дар Федератсияи Русия ки шаҳрванди Тоҷикистон дар Федератсияи Русия шаҳрванди Русия аст, доимо зиндагонӣ мекунад, аммо ӯро бояд нафақа надиҳанд. ман ҳамин қадар кофтам, чунин қонун наёфтам. чунки дар ин ҷо қонунҳо ҳар хел, ҳар рӯз тағйироти иловаҳо медарояд. аксарияташон масалан мардум хато мефаҳманд, қонун мебарояд, аммо мардум онро иштибоҳ мефаҳманд ё ки аз ҳуқуқи худ бехабар ҳастанд, чунки ҳуқуқшинос нестанд, русиро намедонанд, баъдан сарсону саргардон мешаванд. вақте шумо намефаҳмед аз ҳуқуқи худ, масалан умуман тасаввурот надоред дар бораи ҳамин қонунҳо, дар бораи масалан тағйироти иловаҳо, марҳамат ба юристҳо муроҷиат кунед. ҳуқуқшиносо юристҳо пур аст дар Русия. русиро донед, ба юристони рус муроҷиат кунед. русиро надонед, юристҳои тоҷик низ бисёр ҳастанд дар Федератсияи Русия. бемаълул метавонед муроҷиат кунед. масалан юрист, ҳуқуқшиносе ки ҳама тарафа қонунро медонад, дар кадом давлате набошад,
ба тамоми шаҳрвандон ба воситаи интернет онлайн метавонад кӯмак карда. ҳозир ҳама ба воситаи интернет аст. шумо бемалол масалан дар бораи ариза навиштан, дар бораи ба суд муроҷиат кардан, дар бораи ба социални фонд ариза навиштан, дар бораи ба социални защита ариза навиштан, агар худтон ай дастон ояд марҳамат ба юристо муроҷиат кунед. ҳама ҳозир ватсап дорад, телеграм дорад, электронни почта дорад. метавонед ки масалан ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунед ба он юрист метавонад айноми шумо ба тамоми идора, ба тамоми судҳо, ба тамоми масалан мақомотҳо аз номи шумо ариза пешниҳод кунад ва ҷавобро ҳатман шумо мегиред. ман ҳазорҳо аризаҳо пешниҳод мекунам аз номи шаҳрвандоне ки дар ҳамин федератсияи Русия ҳастанд. баъзеаш фарзандошон бемор ҳастанд. ман пешниҳод кардам аз тарафи масалан Минздрав ба онҳо масалан дастгирӣ кардан, кӯмак кардан, баъзеашро отказ кардан, рад кардан бо сабабҳои гуногун. бисёр нафақахӯронро ҳамин хел аризаҳо пешниҳод кардем, нафақаи онҳо барқарор шуд. баъзеашон масалан нафақаҳошон ба воситаи суд барқарор шуд. ин қонуни зиндагӣ аст. ҳар як минтақа, ҳар як област, ҳар як шаҳр ҳар хел аст. вобаста аз корманди он аст, вобаста аз масалан ҳамон минтақа аст. инро бояд ки мо қонунан ҳал кунем. қонунӣ ҳал кунем, ҳатман ки яъне ки ба мақсад мерасем. ва ғайри ин шумо хуб медонед ки соли 2023 давлатҳои СНГ масалан оиди нафақа шартнома бекор шуд. инро ҳамагон медонед, видео дорам ва метавонед он видеоро низ бинед. вақте ки ҳамонро дар асос кардану айни ҳол бисёр нафақахӯронро нафақашонро намедиҳанд. нафақахӯроне ки дар ҳамин ҷо зиндагонӣ доимӣ доранд. шумо низ метавонед ба роҳбарияти болои социални фонд муроҷиат кунед. аз он отказ гиред, агар ба воситаи суд муроҷиат кунед. агар отказ нагиред, кори шумо буд шуд, нафақаатонро додан гиранд, бо хубтар. барои ҳамин қонун ҳаминро талаб мекунад, бояд бидонед. ҳатман инро бояд шумо қонунан пешниҳод кунед. рафта дар қабулгоҳи онҳо наравед, ариза пешниҳод кунед. ариза қонуни юридикӣ бояд бошад. якеашро супоред ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо, дигарашро имзо монда гиред ки шумо ариза пешниҳод кардаед ва шумо доказат карда тонед ки шумо ариза пешниҳод кардаед. барои ҳамин аксарияти инсонҳо як ариза менависанд, ҳуҷҷатҳо қатъӣ бурда месупоранд, онҳо гум мешаванд, чунки аллакай онҳо медонанд ки аризаи регистратсия шудагӣ нест. баъдан мегӯянд ки мо нагирифтем аризаи шуморо, мо ҳуҷҷатҳои шуморо нагирифтем. чунин инсонҳо бисёр ба ман муроҷиат карданд. ду ариза менависед, якеро месупоред ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо, дигарро имзо монда мегиред. дар тамоми мақомот, дар тамоми идора, дар тамоми судҳо бояд тарзи аризасупорӣ чунин бошад. ва ғайри нафароне ки масалан дар моҳи июли ҳамин 2023 80 сола мешаванд ё 80 сола шудаанд, онҳо аз моҳи август як маротиба 7567 рубл як маротиба иловагӣ, яъне ки ба нафақашон илова пул мегиранд. як маротиба фақат. ин ягон ҳуҷҷат талаб намекунад, яъне автоматически ҳамин хел тартиб дода шудааст ва ин пул гирифта мешавад. инро бояд бидонед. ғайри нафароне ки кӯдаки инвалиди гурӯҳи 1 доранд, онро нигоҳубин мекунанд. анамин нафақае ки гуфтам як маротиба барои синни 80 солаҳо зиёд шуд. ин барои кӯдакон 3 маротиба зиёд мешавад. 3 маротиба ҳамин зиёд мешавад. инро бояд бинед, чунки нафароне ки маъюби гурӯҳи 1ро нигоҳубин карда истоданд, анамин аз моҳи август ҳамин маблағро як маротиба мегиранд. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, оилаҳои серфарзанд ҳастанд, дар ҳамин моҳи август 7000 рубл пособияи иловагӣ яъне мегиранд. инро бояд нафароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, зиндагонӣ мекунанд, оилаҳои серфарзанд ҳастанд, бояд бидонанд. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки масалан мутахассисони баландпоя ҳастанд, дар бораи ин президенти Русия Владимир Владимирович Путин ба сарвазир масалан фармон додааст ки ҳамин оиди мутахассисони баландпоя, яъне ки ҳама тарафа ба инҳо кӯмаку дастгирӣ карда шавад. ин ҳатман дар оянда чӣ қонунҳо мебаронанд, ман ҳатман ба шумо мефаҳмонам. яъне нафароне ки мутахассиси баландпоя аз дигар давлатҳо ба Русия меоянд, оиди ана ҳамино. барои ҳамин агар ягон навигарӣ шуд, ман ба шумо ҳатман пешниҳод мекунам. ва оиди дар Тоҷикистон нафароне ки дарё доред ғайриқонунӣ замин, хона, чизе ки сохта бошед, хона сохта бошед дар заминҳои ғайриқонунӣ гирифта шуда, ҳамин хел қонун бароварда шуда буд аз тарафи роҳбарияти давлати Тоҷикистон ки онҳо легализатсия шаванд, яъне қонунӣ гардонида шаванд.
ҳамин қонун масалан муҳлаташ тамом шуд ки бо 6 моҳи дигар ин қонунро тамдид карданд, яъне муҳлати онро дароз карданд. ин албатта ба фоидаи халқ аст. шумо метавонед нафароне ки масалан хона сохтаед, ғайриқонунӣ сохтаед, ҳуҷҷат надоред, айни ҳол метавонед ки ба воситаи ҳукумати ҳамун ҷои зист ариза пешниҳод кунед ва легализатсия кунед. дар амони Аллоҳ бошед, саволҳо бошад марҳамат пешниҳод кунед.